ҳайати шахсии маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо доир намудани як чорабинӣ аз рӯзи кинолог таҷлил карданд. Масъулин дар оғоз аз нақши сагҳои тарбиятёфта дар пешбурди кору фаъолияти сохторҳои низомию қудратӣ ёдрас шуда, аз ҷумла иброз доштанд, ки ба воситаи чунин сагҳо имкони ошкору пешгирии ҳолатҳои гуногуни ҷиноӣ вуҷуд дорад. Илова бар ин, чунин сагҳо дар пайдо сохтани хизматчиёни дар набардҳои низомӣ маҷруҳ шуда низ нақши назаррас доранд. То имрӯз ҳеҷ як кишвари рушдёфтаи дунё аз кашфиёти хеш ҳарф назадааст, ки дар самти ошкору пешгирии ҳолатҳои ҷиноӣ вазифаи сагҳои хизматиро ба куллӣ иваз карда бошад. аз натиҷаҳои кории соҳаи кинология чунин гуфтаниям, ки айни замон дар қушунҳои сарҳадӣ ва гузаргоҳҳои сарҳадӣ сагҳои хизматӣ нишондодҳои баландро нишон дода истоданд. яъне ки дастгир намудани вайронкунандагони сардавлатӣ, ошкор ва муайян намудани воситаҳои нашадор, қочоқи пешгирӣ аз қочоқи маводи мухаддир ва воситаҳои тарканда низ саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. бо дастгириҳои давлат ва ҳукумати мамлакат шурӯъ аз соли 2011 инҷониб баъди хатми афсарони касбии кинологҳо аз Академияи хадамоти сарҳадии Кумитаи амнияти миллии ҷумҳурии Қазоқистон ин соҳа марҳила ба марҳила рушд ёфтааст ва имрӯз шумораи сагҳои хизматӣ дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон то ба 400 сар расонида шудааст. Системаи тайёр намудани мутахассисон ва сагҳои хизматӣ вобаста аз таъминот ба талаботи замон мутобиқ мебошад. Шурӯъ аз соли 2010 дар заминаи Мактаби тайёрии кинологии Маркази таълимии Пойтахт ва аз соли 2018 дар Маркази таълимии Хоруғи раёсати қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон мутахассисон сагҳои хизматиро барои истифода дар ҳолатҳои зарурӣ омода мекунанд. дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол сагҳои истифодабарии хизматиашон кофтукобӣ, посбони махсус, минаҷӯӣ ва қаравулӣ омода гардида барои муҳофизати боэътимоди сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона мегарданд. феълан дар қушунҳои сарҳадӣ аз зотҳои сагҳои омода гардида асосан ба парвариш ва омӯзонидани зотҳои овчаркаи олмонӣ, овчаркаи белгиягии навъи малинуа, спаниели русӣ ва овчаркаи швейсарӣ машғул мебошанд. бархез шин наздам рости ман то ба сайф қоим салат ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудан дар якчанд филмҳои гуногуне, ки дар он сагҳои хизматӣ яъне ҳунарнамоӣ мекарданд, нақш меофариданд, ба худ савол медодам, ки онҳоро чӣ гуна меомӯзонданд ва то ба сайф қоим салат ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шудам ва дидам, ки онҳо на танҳо омӯзиш, балки парвариш ва омӯзонидани сагҳои хизматӣ ва истифодаи онҳо дар сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ машғул мешаванд. ва айни ҳол бошад, ман ҳамчун худ як кинолог ҳастам ва бо истифода аз сагҳои хизматӣ дар ёфтани изи пойҳои вайронкунандагони сарҳади давлатӣ, маводҳои мухаддир, маводҳои тарканда ва ҳамчун хизмати қаравулӣ, ҳамчун як сарбози кинолог ба халқу ватан метавонам содиқона хизмат кунам. пас аз намоиши маҳорату истеъдоди сагҳо, масъулин ва хизматчиёни Мактаби кинологии Маркази таълимии Пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон медалҳои сарисинагӣ ва ифтихорномаву сипосномаҳо тақдим карданд. Иброҳими Неъмат, Наврӯзи Сунатло, Ҷаҳоннамо, Хабар. пешва миллат содиқона хизмат меравад.